зебуниссо солӣ ва толи 7 сол бо йога машғул аст. ӯ баъди гирифтор шудан ба бемории ҷохар ва бемории сутунмӯҳра ба ин намуди машғулият рӯй овардааст. зебуниссо аз соли 2016 инҷониб бо барномаи солимгардонии йога детокс 21 фаъолият карда ба даҳҳо нафар одамон дар беҳтар намудани саломатияшон кӯмак намудааст. толи 4 соли син мо ҳамин барномаи солимгардонӣ йога детокс 21 кор мекунад ва мо зиёда аз 500 нафар занҳо кӯмак расонидем ба занҳо аз касалҳое ки фишори баланд, касали қанд, касалҳои устухон, шикам, сутунмӯҳра солим гаштостиянд. гулнора икромова табиб ва соҳибкорзани муваффақ аст ки стоматологияи игнесро таъсис додааст. ӯ 5 моҳ мешавад ки дар барномаи солимгардонии йога детокс 21 иштирок мекунад. ӯ аз кашишхории мушакҳо ва дарди буғумҳо азият мекашид. машғул шудан ба йога ба саломатии ӯ таъсири мусбат расонид. ҳангоми машғулият кардан бо ҳамин барномаи йога бо он асанҳое ки ҳаст ба одам хело ҳам таъссуроти нағз мебахшад. одам дар давоми рӯз ҳолати ҳам рӯҳӣ ҳам ҷисмонии одам хело хуб мешавад. гузаронидани машқҳои йога барои 21 рӯз пешбинӣ шудааст ки ин як давраи машғулият ҳисоб мешавад. бо йога машғул шудан на танҳо барои кам кардани вазни инсон кӯмак мерасонад, инчунин барои табобати чандин беморӣ мусоидат мекунад. занҳо машқ намекунанд, занҳо намедонанд чӣ хел машқ кардан дар кор, фитнес мемеранд ва рикоз мешаванд, ё хӯрокҳои хато мехӯранд, хароб мешаванд, мегӯянд дору мехӯранд барои харобшавӣ. ин бисёр зарар мерасонад ба саломати занҳо. ҳамбо ман дар мактаби ҳамин тарзи ҳаёти солим нишон медиҳам ки чӣ хел тарзи хӯрок хӯрдан дар кор ки одам касал нашавад, вазни изофагӣ нагирад, чӣ хел бо тарзи ҳаёти солим мо метавонем худомои солим дорем. имрӯз зебуниссо дар мактаби солимгардонии йога детокс 21 дар баробари гузаронидани машғулиятҳои варзиши табобатӣ инчунин шогирдонро низ тарбия мекунад. ӯ мехоҳад дар оянда на танҳо дар шаҳри хуҷанд, балки дар дигар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд низ ин намуди барномаро роҳандозӣ намояд. гузориши Ганҷина Олимова ва Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотии хабар.